бардорҷонои ман шабатон бахайр бошад. Як дигар мошинчаи срочняк. Ин мошина бардорро овардан соат 12 шуд, як шуд. Хуб, срочни мефурӯхтам барои ҳамин илтимос кардан ки ҳамин наифта. Нархаш 47000 сомон. Солаш 1998. Мотор 1.6 простои бардорро. 4 баллон нав, 4 дискаи селекшн задаган. Ҳолати мошинча хушроак аст. Бад нест бардорро. Хай майда як ду ҷош кор дорад. Як капоташ агар лакаш пардаги краска мекунед. Бад дига бу ҷош. Дига ма ҷош на, ҳолаташа бинед. Ахи бошам барои стопой энҷой даст. Фарқо бом дорад. Бризгерикчаша бидед ки хушроак. Мотори 16 не ягон мотори чине. Мотори 1.6 простой. Асlan мотори беҳтарин мотори простой аст. Хуб. Салон нигоҳ кунед. Соли 98. Салонаш навахта бошад. Ду ойнаи пеш электропакет бардор, ду тақибаш ручной, неки ҷек кнопкачаш чортага даст. Деки ду та пеш электропакет. Хуб. Максималка 220 км/час, 211000 пробег дорад. Неки бардора ё мурдашда камашда 400 зиёд гаштага. Не рулаш айрабахш алишкадаги. Хуб, кондитсионер дорад, неки кор намекардаст на ҳолати салон. Хайр даром, марҳамат. Чӣ хел аст бардорҷонои ман? Чӣ гуфтанед? Арзанда аст ё не? Ҳатман фикротон ҳастед? Ба дӯстдорон ба харидорои Opel Astra-ҷи равон кунед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали ма обуна шавед бардоро. Бовар дорам ки аз канали мо мошиниҳо арзон дастрас пайдо мекунед. Ва ҳаматон бардорҷонои ман, ана марҳамат, ятай дигар Toyota Camry 2 свети сабз сафедак. Тамошо кунед. Мотор 3.5 6 цилиндра. Ҳолаташ бисёр хушроак аст бардоро. Нарх 110000 сомон. Марҳамат, касе успет кард, бурд кард бардорҷонон. Неки видео то охириша тамошо кунед. Мошин до рестайлинг кардаган, пешош рестайлинг. Баллонош дар ҳолати баллонош нав не хеле ҳаст, хушрӯ мегардад, протектор дора. Калпачоки байнаш набуд, дискачош ҳам не до рестайлинга. Стопои ахи поин рестайлинг кардаган, танҳо 4 та дискаш мондагӣ. Агар ҳам 4 та дискаш ҳам размери 17 шадан ягар рестайлинг ша. Дига ягон фарқ карда намешад размери. Мотор 3.5, кожни салон, салонош тоза хушрӯ. Хуб, боз чӣ дорад? На сиденья лифт, вин-код ҳатман мезанед, мебинед? Не, вин-код. Тамошо кунед бардор, занед бинед ки чӣ гап аст дар вин-код. Хуб, монитор дорад, монитораш Android. Коробка автомат мешад. Калид даст мошин 131000 мил пробег. Пробегаш неки слишком кам. Салонош на тоза хушроак аст. Хуб, кондитсионер дорад, кондитсионерош хушрӯ кор мекунад. Кожни рул, мультирул, круиз контрол ҳам дорад бардорҷонон. Харидорон марҳамат. ҳуҷҷатош бардоро то охири сол утилизатсия ҳам дорад. Чӣ хел аст? Арзанда аст яъне? Ҳатман фикротон нафсед, лайка фаромӯш накунед. Мошин боз муомила дорад. 110000 гуфтед зодам. Ба канали мо обуна шавед, то аз мошинои навбатиамон бехабар намонед. Бовар дорам ки аз канали мо мошини табдилиятонро бо нархи арзон дастрас ҳатман пайдо мекунед. Ташаккур. Бардорҷонои ман, ана барои шумо як дигар BMW F10 соли 2011 до рестайлинг Америка. Мотор 3.5 твин турбо аст. Хуб, ҳолаташ хушроак аст, бад не бардора, хаяду кори расход дорад, расходаш нигоҳ кунед. ин английский глазкиш, як тарафаш сухтаги даст бардор, намеха камбри дорад ҳозираш, номерош падарка. Хуб, тонировка ҳуҷҷатош солона даст, солона тонировка, солона ҳуҷҷат, утилизатсия гузарондагӣ будиям, дискачош хушрӯ, баллонош ҳам дар ҳолати хуб аст бардорҷонон. Мошин баку бай нагӯям намеша, як бор гуфтам нагор ки соҳибашон илтимос ҳамин бай гуфта чӣ кун мо мухлисонам, нахи баша нигоҳ кунед хушроак аст. Ду глюштела, мотор твин турбо, салона тамошо мекунед, дарошро нигоҳ кунед. Дарош кушода мешавад, ӯздаро нигоҳ кунед. Бай бародарҷонон, салонча нигоҳ кунед, ранги Camry XRS аст ҳам барин. Сиденьёш ламаъ шудааст, бо шторкам дорад. Кожни салон, салони сурх, потолоки сиёҳ. Салонаш неки хушрӯ. Дарош нехел давочик дорад, давочикош меташад. Сиденьёи сиденьёи ламаъши бардорҷонон. Кани пробегаш 177000 километр гаштагааст милни. Кожни рул, мульти. Обогрев сидений дорад бардоро. Хуб, двухзонный климат контрол, старт-стоп, монитор. Салончоша нахушрӯ тамошо кунед бардорои ман. Марҳамат. Проексия ҳам дорад мошин. Чӣ хел аст бардорҷонои ман? Марҳамат, харидорон мебиёд аз наздик тамошо мекунед. Нарха нигоҳ кунед, нарха 114000 сомон. Марҳамат бардорои ман, тамошо кунед. Kia K5 соли 2013 карека. Ин мошин ҳозир оварда ҳамин шабиба. Срочни мефурӯхтем бардоро. Нарх 110000 сомон, бисёр арзон намешад. Ҳолаташ беҳтарин, фул комплектатсия. Номерчош ҳам номерчои хушроак аст бардоро. Хуб, чӣ дорад? Бесключу, досту, панорама, кожни салон, обогрев, ҳама наврота дорад. Мотор 2.4 GDI бардорҷонон. Расходаш ҳам бисёр кам. 4 баллонш дар ҳолати хуб, 4 дискачош ҳам фасон аст. Ахибошам тамошо мекунед. Капач, задни камера, задни парктроник ҳам дорад.
خب با چی دارد نگاه کنید تازه салони сиёҳ кожни салон мешад задни сиденашам обогрев доштааст задни сиденашам обогрев кожош бисёр дар ҳолати хуб панорама бо чӣ дорад сидени лифт памят сидени акустика JBL 4 электропакет хабидаги гап 2013 бардаро мебелни рул мультирул хуб бо чӣ дорад 190 000 километр пробег родной пробеги худаш аст бардаро катализаторашам дар ҷош регистраторам доштааст видеофиксатор ин мошина аз вагон худашон гирифтагидан як даст гаштагидааст ягон ҷоша краскам кардаги нестем фресодам акустика JBL даст зури бад мешад обогрев сидени вентилятсия сидени дорад хуб ин электронный ручник автоход бо чӣ дорад дуғзони климат контрол кондитсионерашам хушрӯ кор мекунад дорад даже бо ин обогрев рулям дорад хеле аст бародарҷонои ман арзанда аст ё не ҳатман фикротон расед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед марҳамат Toyota Prius соли 2010 тамошо кунед бародарҷонон нарх 88 000 сом зети мокри асфалт мотор ягаш гибрид мешад расходаш бисёр кам расходаш ҳам бошад аз 5 литр то 6 литр расход дорад тонировкаш 100% аст тонировкаш бардаро 10 моҳи дигар ҳуҷҷатош бошад 4-5 моҳи дигар хуб мошинчаи беҳтарин аст бардаро японка аст неки перекидка мешад барномаи салонашо тамошо мекунем як вақто да тао Prius-ҳо бисёр шудагиданд ки дар ёдатон бошад агар ҳозир неки кам шудагидан неки савдо ҳаст мисол Prius-а мехаранд кам шудан бисёр рибат шудагидан Prius-о як вақто 4 электропакет мешад хуб боз чӣ дорад на кожни рул мультирул мешад бардаро пробегаша дидан дакор гибридош хушрӯ кор мекунад гуфтаисодан родной пробеги худаш 200 000 километр пробег доштааст монитори японка дорад монитораш японский аст дуғзони климат контрол мешад се режим вождени ҳам дорад бардаро кондитсионерчош як хушрӯ кор карда истодааст салоношам хушрӯак аст торпедошо бинед перекидкаш хушрӯак омадагии перекидка аст бардаро японко перекидка мешад американкаш бе перекидка хуб нархша гуфтем 88 000 сом срочни фурӯхта мешад боз камтар муомилат дорад харидорон марҳамат метавонед равед аз наздик мошина хушрӯ тамошо кунед муомила кунед гиред ташаккури зиёд лайка фаромӯш накунед бародарҷонои ман дӯстдорони Hyundai Santa Fe тамошо кунед соли 2015 тонировка ҳуҷҷатои солона мотор бошад агар 2.0 турбогаз фул комплектатсия ҳамаи наварота дорад панорама обогрев кожа старса боз аҷа тамошо мекунем комплектатсияш бошад агар ультимейт будааст хуб ранги лимитед барида номерошам падарка номерчошам фасон аст бардаро нарха нигоҳ кунед чанд аст нарха 179 000 сомон боз муомилат дорад мошин дуқатораш аст задаги надорад умайна нигоҳ кунед заводской полосашон дар ҷош хуб балонош дар ҳолати хуб дискачошам хушрӯ без ключевой доступ спорт мотори 2.0 турбо ультимейт аст Santa Fe фарқобам дорад парктроник задни камера марҳамат бардаро варианти беҳтарин харидоро метавонед биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед нигоҳ кунед наварота салони сиёҳ кожи салон панорама задни обогрев бардарҷоно инфинити акустика боза шторкаҳошам аст дидед мошинча бардаро фули фул аст гуфтигапо фули фул датчик слипер зон безключевой доступ сидения лифт памят сидений винкод марҳамат мезанед бибинед моҳи октябри 2015 аст қариб 2016 ҳисоб мешад эко режим обогрев руля 166 000 мил пробег ягон ошибка надорад кожни рул мультирул хуб обогрев сидени ҳам вентилятсия сидени парктроник дуғзони климат контрол старстоп автостоп монитор марҳамат дӯстдорони Lexus RX 350 тамошо кунед нархи бисёр дастрас 130 000 сомон 130 нархи дастрас аст чӣ қадр қимат гуфта фикр мекунед неки барои аҳамият сети сафед мошин нозада задагӣ надоштааст тонировка ҳуҷҷатош солом аст солаш 2008 барои ҳамин бардаро нархи дастрас нормали нарха 2006 2007 бошад ҷо қимат нашуд ин хел састяни ин хел солои хел бардаро мошинҳо 150 000 140 000 боло буданд ҳозир акнун хай мурури замон кати арзонтар шуда истодам 130 000 монда истодем бисёр нек камтар муомила дорад дискош рестайлинги аст кузуфош тоза балоношам дар ҳолати хуб ягон камбуни надорад сафеди трёхкампанелни аст мошин 4ведене 2веди аст бо 2ведиош камтар меша расходашон салони светли кожни салон мебелни салон задни дефлектор чихолчошам хушрӯак аст хуб сидения лифт памят сидени бардаро винкода марҳамат мезанед мебинед 2008 аст 2008 моҳи феврал аст
салончош тоза хушрак, як тане ки обогрев сидений надоштааст. Коробка автомат, мониторш ҳам нест. Хуб мультирул, мебелни рул, кожни рул, ягон ошибка надорад. Пробегеша нигоҳ кунед чанд аст. 214,000 мил гаштагааст. Родной пробеги худаш. Мошин алиш намешад, срочни фурӯхта мешад, бисёр камтар муомила мешад, яъне арзонтар карда мешад. Лайка фаромӯш накунед, дастгиритао марамати калон бардоро ба канал ҳатман обуна шавед. Мошинаҳои аз мошинаҳои марамат дигар Mercedes-Benz یک класс бардоражамо, кузуфи 210 кузуф. Солаш 1998 буд аст бардоражамо. Сеташ металлик, нархаш 49000 сомон, охири нарх фаисалан. Мотораш бошад агар 2.3 бардаро, 2.3 компрессор, комплектацияш авангард будааст. Ҳолати диска балонош бардаржамо. Хуб, ҳуҷҷатош бошад агар техас мотораш ҳамин ягон 2-3 моҳи дигар мондаги гифтан. Марҳамат дахилошон тамошо кунед. 2.3 компрессор бардаржамо. Хуб, савва тамошо мекунед. 49000 сомон охири нарх фаисалан. Бо занг занед, гап занед, муомила кунед. Кожни салон, 4-ойна электропакет, ҳолати салонош марҳамат. Мебинед. Чӣ дорад дигар бӯйна? Сиденияш ручной будааст. Як хелаш бо лифт дорад. Совои наваш мефикрам. Язи евро 4 доштааст. Бо чӣ дорад? Хуб, двухзона климат контрол, монитор, коробка механика, бакалинкачош ҷамъ мешудааст. Ҳай 4-ойна электропакет гуфтига бо 324000 километр пробег бардаржамо. Дигар хайне чихол кастаган торпедаш бе лабои шикастагӣ надорад. Торпедоша хушраст. Онҷош кандаги даридагӣ нест. Мошинча бардорон ки боварӣ дорам ки аз тамоми дига Мерседесҳо бисёр миахи мулоим мерад. Бо ин мошина ҳайкадагиҳо медонам бардорон. Чӣ хел аст арзанда аст яъне ҳатман фикротон мерасед 49000 сомон срочна фурӯхта мешудааст. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Ташаккур. Toyota Highlander бардоро соли 2012 мошин Европа нов зада тоза. Тонировка ҳуҷҷатош солона, мотори 3.5 кати, лабаҳояш антиблик бардоро. Нарха нигоҳ кунед 180000 сом, охири нарх без савдо. Мошине ки бардорои ман қати одам гап мезанад. Нигоҳ кунед чӣ хушруб, ягон ҷош нуби сӯзан барин кор надорад. Ин мегиред роҳат када мегарден. Ин мошинча бардоро 3 қатор аст, серияда барои семейни бисёр хуб аст. Баъд бардоро хе мошини хе калони бадам не, хе майдан нест. Нигоҳ кунед средни аст. Мисол Prado гӯем, Prado аз ин калон мисол камтар. Дигараш гӯем майдатар мисол рафшор. Ин дигар хел аст бардоро ман ҳайкадагӣ бовар кунед хеле ашушени ранги Camry ҳайкадагӣ бара мешавад. бисёр хе мошинчаи мулоиме ки сабукак меравад. Хуб, гапа бисёр намекунем, тамошо мекунем бардоро. Лайка фаромӯш накунед. Парктроник доштааст пеши ахир, сети металлик без ключевой доступ, баллонаш напарад, дискачош заводской бисёр хушрак аст. V6 мешад бардоро, 4 веди аст. AVD, 4 веди, AVD, чорни полни привод аст. Аз харидоро марҳамат бардорои ман. Ye рестайлингош аст, бо до рестайлингаш мешад ин кузуфа. Мош арзонтар 150 солои 2010 нархел мешад. Салон нигоҳ кунед, кожни салон, салони сиёҳ, сеюм қатораш ҳам ҳаст. Мебелни салон, задни климат доштааст. Без ключевой доступ, сидения лифт, памяд сидений не надорад неки. Мебелни рул, мультирул, монитор, старт-стоп, обогрев сидений нинҷа дорад. Чӣ дорад бо дигар? Ин ҳолати салонаш тоза хушрак ҳама нарота дорад. Пробегиша описаниева мемонем ҳатман. Чӣ хел аст